хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт мақоми назорати давлатӣ ва комплекси нақлиёт мебошад, ки назорати риояи санадҳои меъёрию ҳуқуқиро дар соҳаи нақлиёти автомобилӣ, обӣ, роҳи оҳан ва хоҷагии роҳҳо ба анҷом расонида фаъолияти онҳоро ба танзим медарорад. бо мақсади пурра пешгирӣ намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёти гаронвазн дар роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ аз тарафи кормандони хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт фаъолияти нуқтаҳои назоратӣ ташкил карда шуда, иловатан гурӯҳҳои корӣ ва мобилиро пурзур намуда дар назди корхонаҳои сементбарорӣ, конҳои истихроҷи ангишт, карьерҳои коркади қуму шағал ва бозорҳо фаъолияти воситаҳои нақлиёти гаронвазн зери назорати қатъӣ гирифта шудааст. бояд гуфт, ҳамарӯза кормандони шуъбаву бахшҳои раёсати минтақавии хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар минтақаи Рашт фаъолияти худро тавассути амалӣ сохтани қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, санадҳои меъёрию ҳуқуқии соҳаи нақлиёт, нақшаи кории тасдиқгардида ва дастуру супоришҳои сардори хадамот рушди бонизоми соҳаи нақлиётро дар минтақаи вобаста шуда таъмин намуда як қатор корҳоро ба анҷом расониданд. аз ҷумла кормандони шуъбаи нозиротии раёсати минтақавии хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар минтақаи Рашт ҷиҳати ба танзим даровардани нақлиёти боркашу гаронвазн дар ҳафтаи аввали моҳи январи соли 2026 210 тонна борҳои аз меъёр зиёди воситаҳои нақлиёти гаронвазнро меъёр намуда нисбати 27 ронандаи қоидавайронкун тибқи моддаи 311 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб додаанд. инчунин кормандону масъулини шуъбаву бахшҳои раёсати минтақавии хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар минтақаи Рашт дар асоси нақшаи кории раёсат дар давоми фаъолият оиди бартараф намудани ҳуқуқвайронкуниҳо барои беиҷозатнома машғул шудан ба фаъолияти мусофиркашонӣ, боркашонӣ, хизматрасонии техникӣ ва таъмири воситаҳои нақлиёт, риоя накардани шарту талаботҳои дар иҷозатнома пешниҳодшуда, риоя накардани қоидаҳои боркашонӣ, ифлос кардани роҳҳо ва ғайра нисбати ронандагони қоидавайронкун протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. роҳбарияти хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт аз тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёти гаронвазну боркаш хоҳиш ва талаб менамояд, ки ҳангоми фаъолияти боркашонӣ ва ҳаракат дар роҳҳои автомобилгарди кишвар тибқи меъёр ва стандартҳои ба талабот ҷавобгӯ фаъолият намуда ҳатман аз пардаҳои ҳимоявӣ истифода намоянд ва қонуну қоидаҳои дахлдорро риоя намоянд, то ки роҳҳои автомобилгард аз ифлосшавӣ ва вайроншавии бармаҳал эмин бошанд. Наҷибуллои Ҳомиҷон, хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт.